Сиркай сарпараст мода комментария закрепить, когда гайяк X раскинет. салому алейкум ба ҳама бародарое ки тамошо кардастен канали Шон ТВ-ра ва шуморо хотиррасон мекунем ки силкаи спонсори мо дар поёни номи Аҳмади Лексус дар комментария закрепит кардагиай даромада регистрация кардани шумо ҳатмие мода беҳад муҳима барои далчи проектҳои нав сохтан далчи ягон чизи дига кардан беҳад мода муҳима бародаро агар дастгирӣ кардан бихоҳед шумо инқадар кор меравам он силкае ки мондагия дар комментарияи номи Аҳмади Лексус амуда фақат регистратсия мекунед ва ин бахши барномаи мо ном дора ҷавоб ба видео саволҳое ки дар ин моҳ омадан беҳад бисёр буд не ки худо болои саре ма саволо рӯ намегардонам саволои муҳимам буда бисёр нашид гирифта тамошо карда меша скачат мекунед дар телефон намегзара ба ҳамин хотир мо идофаркаш саволҷавоби нав кардан дар випуски нав дар бародаро беҳад саволои бисёр буд инстаграм мемонем барои ки инстаграм скачат карда метавонем 100% гарантӣ хати имо натонистем ҳамаша якчанд саволе ки имрӯз мо тайёр бачаҳо рӯӣ кардагиян баҳри ноумед нашиданшуд баҳри дар гап истодан мо ҳам савол ҷавоб тайёр кардагием яъни ҳол ҷавобҳоро пешраи шумо мекунем ва нешер бачаҳое ки савол додагиян ҳамашон дар видео қатъима ҳастанд агар бихоҳед дофи дига мо шумо дар инстаграм мемонем шумо ҳам дар инстаграм ҳатман равон кунед видеотона и барномаи оянда дар мо мегӯем дар кадом инстаграм рӯӣ карда метавонед рӯи кунед ранги ам пушер бачаҳо агар бихоҳед ки дар топ дар видеои мо дар бари мо бағалтен савол ҷавоб прямо боша видеои шумо видеои ма росафед ҳама вақт зинда сарбаланди шумо да хоҳонам ва бо мо бошед подписатсия кунед лайк кунед фаромӯш намекунем мадроям тамошо мекунем ки чӣ саволо додагиам хати саволои интересни идоф кама саволои интересни як ду пацанак ай ваҳдат рӯи кардаги будан ки мутаассифона мо раскачат кардан натонистем мегзарем ба қисми тамошо зинда сарбаланд бошед салому алейкум ба шонемси и ба ҳама мухлисои шонемси ма дар таи донтон ҷавобти телефонма маҷбурум накӣ буром нолид кунам дастома дигим част бародар интизорем гап неста шербача ами саволарост гап чанд касо талаб кардан айма мақсад ами дигим части амира ну ма чиқа бугум ака ҳаракат мекунам мебинам иншолло якише дигим частро мехонем братан чӣ бане салому алейкум ман муслим акай шаҳри санкт петербург салому алейкум ҳамада гуфтанем ака ҳамун треки қатъӣ бояд ё ген мебуромад чӣ хали шидавай ши набуромад дига кай мебуромада боша ака иҷрат дорем ба ака тарафои питер да ягон консерт дуда несте ягон консерт чидака бачаҳако ҳама нигоҳ дорам боқӣ сарбаланд боша ҳама мардуми тоҷикистон ҳамада салом ай тарафои ғарибӣ саломат бошед бародари азиз турам зиндаву сарбаланд бошед амеҷон қатъи ёген трек бояд мебуромад ҳисобе ки ёген дар ёвон ӯл дигар шаҳрам наёмад дигар рӯзга мо зангам назем алоқаи телефониам кардаги нестем ба ҳамин хотир ака ози точно гуфта намедонам ки кай мебуроя кай намебуроя нашоти консерт дар санкт петербург дар москва акай мансур бояд бекард ки намедонам чи ба тиша нашид дигар бояд пешаи соли нав мешид бо ждат мекунем ки яке чизе бигам салому алейкум акайшон ман мухлис шумоем я рэп мехондӣ барои бародари ғарибат 4 соли ман дар ҳамҷаем 4 соле ки рэпои шуморо ман гӯш мекунам ака худо нигоҳбонад саломат бошӣ ошно хай ма вроде бисёр рэпон барои ғарибӣ як гала хондагим кушед нар қариб практически ҳамаи рэпои мара ҳисоб кунед дар бораи ҳамо ғарибӣ меравам братанҷон so чанд репи ғарибӣ дани момент бо дусета дига буромад очама ёд кардам атам кай меоя искора бояд темачаи нави дига барои ғарибӣ запис меравам салому алейкум акай шумо соҳиби хуби саломати сола чиба акай мебиёнҷи реп нахондеса ҳамида гуфтем ки аз пурсемта ҳам шаҳрои ғариб МП рэп нахондестай? Чӣ нахондестай? МП хондестай, рэпои нав хондестай, МП ҳаракатош ништиякай, айқафои кору борӯи хичай.
бисёри баъд савол дорестан ки ин бичи ба қатъи нест хай мисол акал постоянно должен нест ку бия қатъи ман зиндагӣ кунам вай паи корша ягон хизматчи занг мезанам ягон хизматчи зангш мезанем қатъи ма меби ягон ҷои чӣ надорад додарҷон так что ҳама садай мегзарем ба саволи дигарӣ салом алайкум акай шаҳбоз шонемсӣ саволи ман яки ма дар москваи депорт кардагиам рӯзи якум тоҷикистон биём ҳамин шанбе биём хитонам биём татитоняк сурат бигирем нафаҳмям бистар чиване шери нар то биё иншолло аввалш ки хилван соҳ саломат биёй ба ватан та бираси ба назди хонаводаву ба ҳамаи наздикота баъд ҳатман мегирем сурат як сурат ҷондуро бираҷон 10 сурат видео мекунем каса буда инстаграми ма мефартоем биё ҳамин тарафо даем мисол ҳамин номерои аҳмад мондагӣ ба 930 ҳамин номеро ки имороӣ кардӣ ҳамин номеро дар занг дод череза меёфтам метавонӣ братанҷон чӣ бане 100%. Салом алейкум. Акайшон эмси. Акайҷон кайра поя ғарибӣ мебоя. Як дар бароями ғарибачӯ бошӣ. Як дар якинам ажда дунята. шербача барои ҳамн ғарибачаҳои ушиқ мо 4 час хондем ғарибачаи ушиқ 1 2 3 4 час хондагим ҳамунҷа фикрам барои ҳам пацанои ғарибе аст ки ушиқам вроди буд барои бачаҳои ушиқе ки дар ғарибиам барои ҳам хондагим братан ба фикри ман агар ман худо хато накунам дар ипон салом алейкум акайшон акайшон саволи ман ҳамияе ки аввалин рептон кадом дар бораи ки буд ну ба фикри ман хеле саволо дар корам набуд аввалин репи ман дар бораи кини дар бораи чӣ буд дар бораи мактаби 37 буд братан тамом саволи ту дамиқа ҷавобай додарҷон зинда бошӣ мегзарем ба саволи дигарӣ салом алейкум акаи шаҳбоз номи ман насим як мухлиси ашадид як савол буда ака ягон доф дар сари шумо хеле фикр омадааст ки ягон канали нав ё ки дар ҳамин каналтон ягон барномае бисозем ки барои бачаҳое ки репа мехоҳанд ёд бигиранд ё ки метавонанд ане ки уқайне хеле тарзи ёд гирифтан қонуну қоидаи репа карочи фаҳмондани ба ҳамон одамо бародарҷон мо нашод итема кадагӣ бидем агар доятон боша дар канали пешинаи ма бид нашод фристайла ёд додан нашод текстнависиро ёд додан нашод ҳама ҳамин чизо ман видео кардагӣ бидам худам в общем и проекта мо уже кадагӣ бидем ин чизи нав нест ин чизи кӯҳнае бигем фикри та давно соли 2014 буд ё 15 буд ман кадагӣ бидем икора кадагием ну чӣ хеле ки тамошо кардем бачако и проекти нави мо буд ҳамихе савол ҷавоб кати мухлисо ва сабаби просто барои кор кардани сум нест просто барои реклама кардани сайти худам пешравии каналам нест бародаро и ба саҳмои ба як хотир сабт шидаги и чӣ бум ҳамин идея ба як хотир пайдо шидаги буд бародаро ки ҳар як мухлис хча ба уровни ма бидона ё мара ба уровни худаш бидона мисол фикр накуна ки типа шон звезда ё дурай сусиб ҳар як мухлис бидона ки мо саволи ӯро ҷавоб метем ҳар як кас бидона ки мода қадр дора мо ягон тайти баланд нестем бародаро морам ранги ҳар яктади инсонем ҳарчанде ки реперем имрӯз мо камтар номи баланд дорем и раҳмат шумо да гуфтанем ки номи мо камтар имрӯз баландай як чунин чие ки меёвем да худе ки дорем бародаро благодаря шумо ба ҳамин хотир ба фикри ман интересне чӣ ҳисоб пайдо шуд ки дар инстаграм вешна прямой эфир да мегӯянд ки саволи мо да ҷавоб наметӣ тутари ман специали инстаграм буй мекунам да дасти я додар метавон дасти аҳмада метавон ӯ да фақат видео рӯи кунем ҳамин саволоту натиҷаи 1 минута рӯи кунем бародаро лекин инам хеле проектакта агар маъқултон шидагӣ боша ё ки нашидагӣ боша хай фикротона дар комментария менависи як хеле мегӯи давша дигар кори дигар надори як хеле гинат мекунӣ як хеле занагури ғайбат мекунӣ або аз шер бачаҳое ки поддерживат мекунанд хотя видео даже маъқуле мегӯяд душе яка в общем ҳама зинда ва сарбаланд бошем як хеле проектҳои
ما ҳамавақт мехоҳем қатъи мухлисмон дар алоқа бошем, ҳамавақт мехоҳем ки қатъи шумо дар як уровен бошем, рафту омад кардаиста бошем. Зиндаву саломат бошем ҳамаи шумо да тани сиҳат хонем. Бачакҳои ғариб основной чиз ба хотири шумо шудаге ки шумо дорен дар Душанбе нестен, дар ватан нестен, дар дига шаҳрҳое нестен ки ман рӯз консерт бирам шумо маро бибинед. Ба ҳамин хотир байни мо чанд қарастаенед, дар уҷа бисёртар маро гӯш мекунед, бисёртар дастгирии ай тарафи ғарибӣ мешавад. Ба ҳамин хотир ман видеоро кардагим ки ай раҳои дур гуфтигаҳо тамошо мекунанд. Зинда ва сарбаланд бошен. Канали Шон ТВ қатъи шумо ёдмон намебурем. Подписатсия карда ва лайк мондан ва дофи дигар бо дигарро таҷдид мекунем. Саволои нав қатъи чӣ саволе дорем битем. Саволои серьёзне, ранги Аҳмади Lexus, саволои жёсткие чӣ хеле аст нестаем, марҳамат. Ва дар охир гуфтанем ки мо ҳамавақт бо шумоем, чӣ хеле ки шумо бо мо ҳастем. Зинда бошем бародаро. ба шабакаҳои иҷтимоии мо обуна шавед, то ки аз ҳама навигариҳои мо бохабар бошед. Шон МС